якбора камчин шудани гази моеъ дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишвории кишвар ронандаҳо ва истифодабарандагони ин навъи сӯзишвориро нигарон кардааст. овезаҳои газнест ва баста будани аксар аз фурӯшгоҳҳои гази моеъ боис ба он шудааст ки ронандаҳо барои пайдо кардани газ ба чанд нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ сар бизананд. ҳоло бошад ҳамин бо нархи қимат ҳам бошад аз баъзе нуқтаҳои фурӯш газро дастрас карда наметавонем. фурӯшандаҳои маводи сӯзишворӣ дар тоҷикистон мегӯянд гарон ва камчин шудани гази моеъ дар кишвар кори дасти онҳо нест, балки дар худи қазоқистон ки содиркунандаи асосии ин навъи сӯзишворӣ ба тоҷикистон ба ҳисоб меравад, нархи гази моеъ гарон шудааст ва бо иллати зиёд шудани талабот дар дохили худи қазоқистон онҳо содироти газро ба кишварҳои дигар камтар карданд. масъулони хадамоти зидди инҳисории тоҷикистон ниҳоди танзимкунандаи нарх дар кишвар мегӯянд, ҳарчанд дар воридоти гази моеъ ягон ширкат мавқеи ҳукмфармоӣ надорад, онҳо барои ба танзим даровардани нархи ин навъи сӯзишворӣ даст ба кор шудаанд. از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان نامگوی مالهای از نیروی اجتماعی ضروری تصدیق کرده شده است و مواد سوزشواری و گاز مایع در این نامگو وارد شده است. در حالتی از 20% در دوام ماه به اساس بلند برداشتن نرخ سوزشواری یا دیگر که همین در نامگو است، حکومت دخالت میتونه با تنظیم نرخ. بله نه ما از چی رفتیم ما پیش از این گفتم که ما الکی نه وابسته که در بازار موقع نداره، ما گروه کاری کردیم سنجش در تمام شرکت‌ها آغاز کردیم. در تمام شرکت‌ها امروز ما سنجش آغاز کردیم. دوام یک ماه یا که 20 روزه ما الکی جنبش میتونیم. мақомот мегӯянд гази моеъ нисбат ба дигар навъҳои сӯзишворӣ талаботи зиёд дорад ва маҳз афзоиши тақозо ва кам шудани он сабаби боло рафтани қиматҳо мешавад. аммо коршиносон мегӯянд набуди рақобат дар бозори сӯзишворӣ яке аз сабабҳои болоравии нархи гази моеъ ва навъҳои дигари сӯзишворӣ дар тоҷикистон аст. талаботи кишвар ба гази моеъ дар як моҳ ҳудуди 30 000 тонна ва дар як сол 360 000 тонна будааст ки асосан аз қазоқистон ва русия ворид мешавад.